برای شما به پول ای دوستان عزیز، به پول نرخ اسپانی гарнитура я бор мефамонди. خب нархи испани гарнитурро дар якҷоягӣ масалан комод оина тумушка ва усалчае ки доведа тумушкачаи бави диван ё кухни гарнитура нам бозориш ҳаста 180 240 3 метра бозори тайёра дорем сиёҳш дар ранги сиёҳ бошад ва зарде ки ёдве ки дар он тарафи судагиай ёдвиам борка мондаги буд аксар ҳамин масалан мардум мо шикоят мекарданд ки ҳамин мешканад ҳамин мо дар зайле кардагим ки ҳамин сели масалан площадка сели кардем برای شما به پول ای دوستان عزیز، به پول. السلام علیکم دوستان عزیز، خوش اومدید به کانال نرخ تیوی. اینا چند راسویتکا هست به پول ای. یک تا اسپانی гарнитур میخره، یک تا این برای شما تحفه میشود دوستان عزیز. حاضر ما برای شما پول ابزار کردیم، نرخشون رسمی روشون کتی گپ زده، اکم از میفهمونن. ویدیومون رو تا آخرش تماشا کنین. بسیار ویدیو داره رکلام میکنن، نقش گپ نمیزنن. لیکن ایمو کانال ما نرخ تیجی نقش کتی میشود. ویدیو رو تا آخرش تماشا کنین، یک تا لایک کتی دستگیری کنین. با شما دا چی در کاره در کامنتاری نویسید. همه وقت از ما حرکت، از الله برکت. از موشه یک تا لایک مو سرگردی. رفیق. гарнитур комплект. ассалому алайкум ака. алайкум салом. нархи испани гарнитура я бор мефамонди. خب нархи испани гарнитурро дар якҷоягӣ масалан комод оина тумушка ва усалчае ки довед тумушкачаи бави диван ҳама дар якҷоягӣ 5500 сомон ҳудуди шаҳри душанбе дар 4 ноҳияи шаҳри душанбе дар ставка остановка дар 5500 сомон роҳи гон дохил мешавад 5500 сомон дар масалан дар ставка остановка болои ҳамаи ин акад як тайга падармидани ки болои дивана мепафтагӣ ки сифатҳои хубанд ай ҳамин падарка мекунад ин бепул барои ваён мешавад ҳар нафаре ки аймо харидорӣ мекунад испани гарнитуро испани гарнитуро бошад мақсад дарозишон 240 бландишон 212 вобаста ба ин навгонии испаниёи мо ба дигар испаниё дар чие ки мисол ҳар кас мақсад чизи ихча дорад испаниёи мо паҳмишон мақсад ҳамин испаниё 50 45 нест баъзеҳо мақсад шикоят мекарданд ки дар 45 либос ҳамон мемонем мақсад курко мақсад бешулко каҷала бараки вай мешавад ҷо мешавад аймо давша ҳамин 50 кардем ки ҳамин либосҳо озод бестанд дар ҳамин дуния масалан ҳамин шифонерои ки ҳаст ин ҳамин хел ҳамин ҳамиёра мо даруншона 50 кардем ки рафтем ҳамин мондем вешулка ҳамон дар дуруни ҳамин мақсад либос озод хоб кунад дар нимроғ намонад ҳамон шифонеро мо як кор кардем дар ҳамин петлие ки ном мебарем дар ҳамиё вакуумдорша мо часпондагием ки дар рафти пафтан рафта мақсад зада оина нашкана ҳамаи дар инҳо вакуум доранд масалан ин ҳамин тавр мақсад кӯдакам пафте рафта намезанад худшо вакуум қабида буда мепӯшида местад мақсад ба дизайнери хел сохтагӣ сиёҳш дар ранги сиёҳ бошад ва зарде ки ёдве ки дар он тарафи судагиай ёдвиам мақсад дар зали худш мақсад ҳар як шифонера оинаша ба цвети худш кадагӣ мондуда ана ишакаҷон хоб инам бошад дар ҳамин нарх меистад 5500 сомон дар ставка остановка ям туҳфа дорад ва таҳҳои ҳамин диванҳо мақсад ки аксарият дар аввал мегирифтанд диванҳо тагошон вай дар мақсад хел планка мондагӣ буд планка ба маъное ки мақсад дестбои борка мондагӣ буд аксар ҳамин мақсад мардум мо шикоят мекарданд ки ҳамин мешканад ҳамин мо дар зайле кардагим ки ҳамин сели масалан площадка сели кардем бале як слой ё ду слой да мақсад як слой дар агар якҷоя кинем вазмин мешавад барои ки мо метавонем ки дар таги диван ҳар либоси бутонем мақсад бимонем ҳозир ман дар рафти видео ма нишон метавонам бо таги дивана мақсад чӣ бошад нишон метавонам хоб ин шифонеро бо як хубии дигар плюсаш дар чия глянсия дисплей ва сия глянсия яъне балатаи тар бишӯем мақсад бишаким ша ягон чи обкашӣ надорад ҳамин фаҳмо фарқиятш ай дизайнш нархш як хелая бале иҷа танҳо дизайнершон фарқият кеса набошад нарх ҳар як ҳамие ки дар инҷа гузошта шудагим ҳоло ин кам аст мақсад ин дуконе ки мо дорем ҳамева ҷо намегирад барои ҳамин мақсад баъзеашоно дар давоми видео дар ҷавоб мегуфтам мақсад бугзоришон ки мардум аз ҳамин чиз бохабар шаванд навгоне ки дар диван кардагие мо ин ҳамин аст ки мақсад аксарияти мардумо ҳамин чиза мақсад вай мегуфтанд ки ҳамин планка ҳозир мо ҳамин площадка ҳамин таги ҳамин сели кардагием площадка таги ҳамин сели кардагием ва ё метавонад ки дар ин механизм мезанем таги ида либосошон масалан дар тобистон боша либосои зимистона зимистон боша либосои тобистона дар таги ҳамин ҷо карда монда метавонанд
و матрасашон аз 1 сол то 2 сол кафолат дорад. матрасое ки дар матрасаи ҳамуда мерава медицински оригинал не масалан оригинали якумсор неста ҳар чи ҳаста мегӯям ҳақиқат гуфтан накун чун ин матрасо димсортанд якумсорти ин агар ки ҳар масалан мизоҷи мо ки хоҳиш дошта боша якумсорта қадар равон мекунем лекин ин матрасо димсортанд яъне барои шикастан ичо масалан барои иё шумо гарантӣ метиҳем гуфтам аз 1 сол то 2 сола иё гарантӣ дорем дар рафти масалан истифода бурдан чизешин масалан ба мо муроҷиат мекунам мо ира гирифта навша метиҳем ҳамин матрасода. акаҷон ман ҳозир ида даста дидастам ида оина да даста надидастам чӣ хеле мешавад Хоб. хеле мешавад ин намудаш ба воситаи талкател мегӯянд ба забони русӣ талкател масалан ба воситаи як бор зер кардан ин мешавад ин намудаи инёш фаҳмидам ва дар инҳо ҳам бошанд вакуумниям ана иҷода чӣ дора бале ин намудаги аст ёд вай мешавад ё гашта бо кардан як бор газ зер мекунам гашта ба ҷош аввалина ин чордаро дарозишон 1.60 буландишон 2.12 ё барои кӯдакон бениҳоят хуб аст як кӯдак ё ду кӯдак бениҳоят хуб аст инам як тарафаш мисол вай ҷои пушокашокунӣ астад ва тарафи дигар боша ин шакла полка ина ин шакл инам бениҳоят хуб нархи 1700 сомон дар ҳудуди душанбе доставка остановкаш ройгон аст ана иш акаҷон ин намуди светош ҳам аст ин света ин намуди дизайнер савоҷа чанд намуди дизайнери дигар ки мо дорем дар иҷа мақсад дар дукони мо ҷо шудагӣ нест дар складан ҳар нафаре ки харидорӣ мекунад мо иноро кушода наметем оное ки дар упаковка ҳастанд аз склад бор карда метем агар ки худамон барем мақсад доставка остановка карда бурда дар хонаҳо установка мекунем ин намудаш ҳастае ки ин намудам ба ҳамун ранги дигар шифонеро дарозишон 2.40 буландишон 2.12 ба ҳамин кулли ҳамин шифонеро ки 6 дара ҳастанд ин 6 дараи мо кулли ҳамашон ҳамишон 50 кардагием ба хоҳиши мардум мақсад мизоҷо кардагием хоб мо ба 100 сомон залог мепарафта ки доставка остановка мекунем бо 100 сомон мардум метавонанд аз ҳамин хонаҳои худшон фармоиш диҳанд чӣ намуде ки мо дар видео мегузорем чӣ намуде ҳамин вибр мекунанд интихоб карда дар ватсап мо ирсол кунанд мо ба 100 сомон доставка остановка мекунем мардуми ғарибе ки дар беруни ватан ҳастанд во метавонанд бе ягон залог партофтан ба падару модарашон тӯҳфа мекунанд ба ё рафиқошон ё ки барои хонаи худшон гирифтаниянд метавонанд ки бе ягон мақсад залог партофтан мо мошинашон агар хоҳанд мошинашон оварда ҳамун чиза бор мекунем баъдан моро метавонанд ирсол кунанд нафаре ки дар ноҳияи наздик ҳастанд ба мо ё дар чор ноҳияи шаҳри душанбе ҳастанд бо доставка остановка масалан маслиҳат карда метавонем ки бурда доставка остановка кунем баъдан аз хона сума ба мо бидиҳанд акаҷон ҳамун доставка остановкатон бурдан часпондан чанд қа вақт мегирад бо чанд қадам мебарем мечаспонем ҳамун мизоҷ масалан клиент мегӯем ҳамун клиент ба мо муроҷиат кард ҳамун вақте ки мақсад залога мегӯем ки дар мо ирсол кард ба мо расидад мо ҳамун сари вақт мақсад доставка сари вақтӣ ҳамун рӯз ҳамун рӯзе ки масалан залог ба мо расид мо бор мекунем равона мекунем ба воситаи усто ҳудуди душанбе нафарое ки ноҳияи дурдаст ҳастанд ва ё метавонанд қадим шофёрмошиноре ҳастанд ки шиносошон ҳастанд мегӯяд ки ҳам бор оварда ба шумо метаҳам мо мошиномонро бор карда мебарем то мошина дар мошинашон бор мекунему маблағмона мегирем ҳозир дар мо мақсад пешравӣ шудаги алҳамдулилло мақсад ё метавонанд ки кухни гарнитуро ё ки ҳозир дар иҷо наворда дидесен ё кухни гарнитура метавонанд мардум ба мо муроҷиат кунанд бозориш ҳаста 1.80 2.40 3 метра бозори тайёра дорем ва нафарое ки хонашон намехоҳанд ба ҳамин размери хонашон масалан чӣ размер астад баъзеҳо астад 2.30 астад 2 метр астад ҳамон ба размери хонашон рафта мо размер гирифта пас заказ мақсад ба дизайнери мехостагишон чӣ намуд материале бошад рафта сохта метавонем ва инчунин дар ин бозор намудҳо чанд намудҳо ҳастае ки кухниҳоам дорем нархошон акаҷон нархошон чӣ хеле вобаста ба метри як метри пагони метр мешавад як метр боло поён масалан 1.20 1200 1.80 1800 ин дуруни мақсад аз бозор метраш 1000 сум карад бале доставка остановкааша бо ҳар ҷое ки боша масалан бо маслиҳат чун ин кухниҳо коршон зиёдтар аст чун инро дар девор овезон мекунем поён бошад ҷои унвани гирифта мешавад коршон бисёртар ҳар як кумира бо маслиҳат мақсад мекунем кухни гарнитуро ҳамон 1 метраш 1000 сум гуфтем паганометраш
پایان بالا бале ها؟ ҳами гуфтам ку ина мисол ҳози нами 1 метре ки ҳами ҳисоб мешавад масалан нами ҳози 180,800 сомон پایان بالا бале поёну боло بعد وای پوش میشه که جای عنوانlik میشه унваник дар душ дохил мешавад داخل میشه як унвани падарка дорад бале унваникиш 20 сом ҳисоб дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат